Yo Chamalako кинои нав баъри кули тамошобинон, кули ҳамватанон, кинои занкалонҳо баъри шумо. Инҷода занкалони якум главный режиссёр. Режиссёри занкалонҳо, режиссёр. Режиссёр шумо хеле геш кардак. Мо дар кино занкалон нем, дар живот. Дар ҳаёт. Фақат боше боше анака дӯстои азиз, даниҷани хонуми зебо. Ана Фотима Бону зани мара бозӣ мекунад. Ма шукалон. Ин шукалон анаи на самом деле там шукалони? Не, ма занкалон албатта. Ина главный роль занкалон. Шона надори? Отай занкалон. Шона надори? Акмал, ки мугамо будаком Кофетон ҳам гирем. таиш пилиқ кам тай. Каси кофе мехоҳад? Чока? Чига? ягон чиз зур ма падлит сабай. Ана дӯстони азиз, рафта истодем далит кардам. ҷое ки сёнка мекунем ба навор мегирем, ҳамунҷа рафтасем як қишлоқ, тарафи ҷугиобод мегӯянд ку тарафи шаҳри Баҳдар. Салом алайкум дӯстони азиз, як филми Занкалон буда бо ҳамроҳи ин Акмал Ҷубаев. Занкалон филми беҳтарин мешавад. Филми маззакӣ мешавад. Насиб боша рӯз мо ба навор мегирем. Ина Дон Жуан. Ама блогер сёнка дорем. Имони бола сёнка дорем. Ана хай дӯстони азиз бия ҷоя кайни хеди камерга чӣ. Ва насиб Ҳар душ якшер мешавад, ютуб нарушени мезанад. ва дӯстони азиз гуфта намуна насиб боша пешкаши шумо мегардад, шумо тамошо мекунед, ҳаловат мебаред. ва гулдухтара ки ягон чи гуфтанӣ боша. Ина оли бия айра бикшем. филми Занкалон. Баланд Занкалон. Иншаллоҳ филми беҳтарин мешавад. Фотима ча бугу. Рост мега. Акмал ча бугу. Акмал Ҷубаев режиссёри филми На профессионални, а? Ҳамаш қонун қоидааш қати. На фавга. Хайна бародаро чиста профессионални сар мекунӣ бо кора. насиб боша байни кинода бой мешава ка неҷама ҷугуфтам хияра кардагим ки как буту зандаги анда ана баъд бой кишид баъд насиб боша ба бой мешава. Хайна тамоми ҳунармандо, тамоми запчастҳо, тамоми камерао, тамоми режиссёро янде омода. Қисмои эҳтиётӣ ҳарчаш ҳамҷа вуҷуд дорад. Хайш клипи гап ки шумо интизор бошед, догу бошед ки як кинои мақбули дили шумо мо ба навор бигирем. Албатта бо ҳамроҳи ина кули дӯстон. Кора мо сар кардем. Боқи панои ҳамаи шумо ба худо догу бошед.